Мақомоти ҷумҳурии худхондаи Абхозистон як шаҳрванди Тоҷикистонро ки бо иттиҳоми ифротгароии динӣ дар ҷустуҷӯ қарор дошт, Боздошт ва ба Русия ихроҷ кардаанд. Хадамоти амнияти давлати Абхозистон дар иттилоие гуфт ихроҷи шаҳрванди Тоҷикистон Каримхон Саидови 43 сола дар поёни ҳафтаи гузашта сурат гирифт. Назари Саидов ба қазия инчунин то куҷо риоя шудани ҳуқуқи ӯ дар ин ҳама ҷараён маълум нест. дар душанбе идораҳои ҳифзи қонун дар ин бора ҳанӯз изҳори назар накарданд. дар хабари Мақомоти Абхозистон аз ҷумла гуфта шудааст ки гӯё Саидов дар саҳифаҳои ҳомиёни гурӯҳҳои ифротӣ дар Сурия маводе паҳн мекард ки ба сафед кардани ифротгароӣ ва барангехтани адовати динӣ равона шуда буд. хадамоти амнияти давлати Абхозистон гуфт муҳлати санадҳои муҳоҷирати Саидов дар Абхозистон ҳам гузашта буд ва ӯ рӯзи 20 март ба Русия фиристода шуд. Тоҷикистон Абхозистони рӯ ба Русияро чун давлати мустақил ба расмият намешиносад. Аз ин рӯ бисёр муносибатҳои ҳуқуқии вобаста ба шаҳрвандони Тоҷикистон дар ин ҷумҳурӣ тавассути сохторҳои Русия ҳаллу фасл мешаванд.